да ватан пагӯи дай ман ғарибум студентам баъди дарс халтур мерам қатъияти сетакентам суме ки айтеҷеке рӯи мена намераса номусаки омадем мо бояд бихонем дарса яхел ғарибон меган студент боши лой дорӣ ё ки бачаи шефӣ ё ки дадаи бой дорӣ нея бисёри мо куранги шумоем фақирем ба савод дохил шидем бояд илми олӣ гирем ки бачаи бой бинам бигабелоям мешидай азобемон мекашему азобмона надидай мораи кӯдаки падару модар мард калон кард меҳнати алолқати мора ғарибӣ равон кард инак да зулмон миягишна мегардем мо мардем сабру тоқат мекунем не ки ай раҳнам мегардем ай хона занг мезананд мегем оча ҳама зурай намехом ки зиқ шавам модармон дар раҳи дурай тақдир маро аз хона дур кард ман ғарибам ғарибам чӣ кунам чунин нависта буд астад насибам насибам падарам модарамро ёд кардам мани танҳо мехоҳам бубинам ёру бародарамро аббаву хоҳар ё дилбарамро оғӯш кунам дӯсту ҳамсарамро ба ёд меяд кӯдаки бепарво будем мегаштем қариби ид меомад қатъи патсано дадаштем ятаи халта дадаст дари ҳамсояра куфта иди нав муборак буд бо садои баланд гуфта фарёд мезадем ҳама звачка метаву ама дар якдигар мегуфтем то ки дигарорам фама чӣ хе давраи зур буд ғамме ҳеҷ кара надоштем чӣ ба мо калон шидем кӯдакимона мо киштем дадаҷони солида бе мо гузаронен бахшиш очаҷон хоки почам дар зери потонай биҳишт ай номи ҳама студентои ғариб сура гап зад ман овози шумоюм дар пешай беҳтарин лаҳза худо ҳар як ғариба ба орзуи худ бирасон худо ҷон наҳнареза ашки чашми модарошон ман садои шумоюм ма дарди камбағалоюм да мардуми ғариб ма дитта дасту дитта поюм тақдир маро аз хона дур кард ман ғарибам ғарибам чӣ кунам чунин нависта буд астад насибам насибам падарам модарамро ёд кардам мани танҳо мехоҳам бубинам ёру бародарамро аббаву хоҳар ё дилбарамро оғӯш кунам дӯсту ҳамсарамро چی کنم چونی نویسته بود ازداد نصیبم پدرم مادرم رو یاد کردم من تنها میخواهم ببینم یارو برادرم را ابا و خواهر یا دلبرم را آغوش کنم دوست و همسرم